вақте ки бархурд ба як шахс дар заминаи аъзои ҳизбӣ мешавад, яъне намегӯянд ки шерик шаҳрванди тоҷикистон, истиқоматкунандаи Бадахшон ё ки шаҳри Форух. вақте мегӯянд ки шерик Карамхудоев раиси бахши ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон дар Форух, пас дигар баҳс намемонад. инҷо ошкор аст ки қазия дигар дунбол мешавад, бахусус аз ҷониби онҳо дар заминаи сиёсӣ, яъне ҳизбро кашиданиянд ба ҳамун ҳадафҳои ё ғаразҳои шуми худ, ки гӯё ҳизб дар инҷо шомил аст. пас ҷуз сиёсӣ гуфтани масъала чизи дигаре намемонад. бале бале бале. моддаҳои 187 қонуни ҷиноӣ ва 195 ки ҳамроҳӣ бо масалан гурӯҳҳои муташаккили ҷиноӣ ва доштани яруқу аслиҳаи ҷангӣ гунаҳкор дониста шудааст. албатта ҳамин фақат маълум шудааст, то ҳол ягон хулоса хеле ки гуфтем, хулосаи аниқ ё ки расмӣ баён нашудааст. ва ягон чи не яроқ дар дасташ дошт, ягон чи надошт. ҳозир ки мегӯянд ки ӯ ин вай дошт, лекин вай ки айхона баромад ягон чи набуд. амон рӯзе ки вай баромад, амон рӯз ӯра қапидагии онҳо, амон рӯз қапиданд. хай ӯ чӣ хел айхона баромад ва ин ҳама чира ай куҷо ӯ ёфтааст. ӯ айхона баромад дар берун давоно, аммо гурӯҳи алфа вайра гирифтагӣ рафтааст чида. ҳозир мегӯянд ки хай вақте ки задан ӯра, онҳо гуфтанд ки ҳама чизра ҳозир ба чизи худ гир. дигар ку онҳо ягон чи ӯ не лидер, ӯ не ягон чизи дигар аст. У него находится на голове, на затылочной части огромная рана, которая была зашита, там 10 швов, это где-то 12-13 сантиметров. И якобы он упал, это тоже неправильно. И то, что президент дал разрешение, чтобы был доступ жены к мужу, но однако же прокуратура и следственные органы и как бы игнорировали указ президента об этом. Вот, кроме того, она пыталась достучаться до прокурора Салимзада, но к нему ее даже не пустили, хотя она очень много для этого собиралась делать.